салому алейкум дӯстони гиромӣ. Дар дарси омӯзишии имрӯзаи мо шумо метавонед бо сервиси Crello шинос шавед. ин захира интернетӣ барои сохтани постерҳо, коллажҳои гуногун ба шумо ёрӣ мерасонад. пеш аз ҳама ба сомонаи crello.com гузаред ва бо пахш намудани дугмаи сайнин ки дар қисми болои рост ҷойгир аст ва интихоб намудани имконияти ворид шудан ба сомона ба воситаи почтаи худ дар Ҷомеаи шумо метавонед ба сомона ворид шавед. ба таври автоматӣ аккаунти алоҳида барои шумо сохта мешавад ва ба воситаи интихоб намудани бахши View More Formats ба он мегузаред ва формате ки ба шумо лозим аст онро интихоб мекунед. Ниҳол мо постер барои сомонаи худ месозем, аммо шумо метавонед умуман он форматеро интихоб кунед ки ба шумо ниҳол зарур аст. Хеле ки мебинед дар қисми чапи экрани шумо шаблонҳои гуногун ҷойгир ҳастанд ки пешниҳод мегарданд ки ба воситаи нохун задан ва онҳо ба воситаи мушак метавонед онро интихоб намоед ва дар давоми дарс шумо мебинед ки онро метавонед инчунин тағйир диҳед то ки постери худро омода созед. Яъне ҳар як шаблон аз элементҳои гуногун иборат аст. Метавонад фигураи геометрӣ бошад, метавонад аксҳо бошад, метавонад матн бошад ва ҳангоме ки ба болои ҳар як элемент шумо нохун мезанед, метавонед онро ба осонӣ тағйир диҳед, ҷойгиршавии онро, рангубори онро ва ҳатто андозаашро. хело осон аст. ба воситаи мушак онро метавонед ҷойгир кунед. Хеле ки мебинед як қабати алоҳидаи нимшаффоф байни акси пасманзар ва матн ҷойгир аст, то ки матн беҳтар намудор шавад. вақте болои матн ба воситаи мушак нохун мезанед, шумо метавонед онро ба осонӣ тағйир диҳед, яъне матни худро ворид созед. дар кор дар барномаҳои Word, Excel ва умуман дигар барномаҳо хеле монанд аст. ан барномае ки шумо дар он ҷо матнро таҳрир мекунед. бибинед элементҳои гуногуни постери имрӯзаи мо худро камбеш тағйир медиҳем. хоҳ ба матн бошад, хоҳ акси пасманзар ё ин қабати нимшаффоф. он элементҳое ки ба шумо дар кор нестанд, метавонед онро ба осонӣ пок кунед. биёед аз таҳрир намудани матни худ оғоз мекунед. ба воситаи мушак метавонед онро интихоб кунед ва чихеле ки мебинед дар қисми чап менюи алоҳида кушода мешавад. элементҳои нодаркорро ба воситаи мушак метавонед нохун занед ва бо истифода аз тугмачаи Delete дар клавиатураи худ онро пок кунед. акси пасманзарро низ ба осонӣ тағйир дода метавонед. биёед ки агар маъқул набошад, метавонед акси худро дар он ҷойгир кунед. аксе ки аллакай дар компютери шумо мавҷуд аст. биёед ки яке аз аксҳоро интихоб мекунед ва онро дар саҳифаи кори худварно тағйир медиҳем. шакале ки мебинед менюи алоҳида барои рангубори он ки ба рангубори он дахлора кушода мешавад ва онро метавонед тағйир диҳед. ба воситаи тугмачаи Move to Back метавонед аксро дар пасманзари саҳифа ҷойгир кунед. ин қабати нимшаффофро низ чунон ҷойгир мекунем ки матни мо намудор шавад, беҳтар намудор шавад. барои боз ҳам беҳтар кардани он матн шумо метавонед шрифти онро тағйир диҳед. матнро интихоб мекунед ва дар менюи пайдо шуда аз пункти якум ки бо АА ишора шудааст метавонед шрифти онро тағйир диҳед ва шрифтеро интихоб кунед ки ба матни шумо мувофиқ аст ва намуди зоҳири онро беҳтар мекунад. яке аз шрифтеро интихоб мекунем. ба воситаи ин тугмача шумо чине ки мебинед мо ин элементи нимшаффофро нусхабардорӣ намудем ва нусхаи онро бар поинтар ҷойгир мекунем. бори дигар ан элементро метавонед интихоб кунед ва аз пункти сеюм Move to Back метавонед то ки он
پس از متن شما جایگیر شود. در قسم پس منظر متن را نیز با واسطه موشک میتوانید به آسانی اندازه‌اش را تغییر دهید. جایگیر شده آن را در روی صفحه تغییر دهید. در بخش объект ҳои гуногун, фигурҳои гуногуни геометрӣ ҷойгир ҳастанд ки ягонтоашро метавонед интихоб кунед. гуфтан ҷои қайд аст ки ҷоиз ба қайд аст ки баъзе элементҳо ройгон ҳастанд ва баъзе элементҳо кӯлакӣ ҳастанд. хоҳ акс бошад, хоҳ ягон фигураи геометрӣ аловида. аммо инчунин фигураҳои ройгон низ хеле зиёд ҳастанд ки онро метавонед истифода баред. метавонед аз якчанд фигура як фигураи дигарро созед. ин аллакай аз таҳайюлоти шумо вобаста аст ё аз мақсадҳое ки шумо вобаста аст. шумо чӣ мехоҳед созед, чӣ мехоҳед нишон диҳед. айни ҳол мо аз ду ситораи панҷкунҷа як ситораи 10 гӯшаро сохта истодем, то ки камбеш зоҳирро тағйир кунем ва ба он чизе ки мо мехоҳем воҳед кунем. дар бахши текст шумо метавонед матн ворид кунед. яъне агар хоҳед ки матни зиёдтар ворид кунед ба бахши текст гузаред ва яке аз се форматҳо онро интихоб кунед. формати аввал ин сарлавҳа аст, формати зер сарлавҳа, формати сеюм матни параграф. бахши бекграунд ба шумо имконият медиҳад ки аз аксҳои зиёди худи захираи Crello интихоб намуда онро дар пасманзари саҳифа ҷойгир кунед. бахши фотос барои интихоб намудани аксҳо. акси алоҳидаро мо метавонем ба воситаи мушак дар саҳифаҳо ҷойгир кунем. агар маъқул бошад ба воситаи тӯгмачаи делит онро пок кунем. биёед камбеш ин матни ворид кардаамонро ҳам тағйир медиҳем. яъне мо айни ҳол постер барои ин навори омӯзишии худ сохта истодем. чихеле ки мебинед инро мо месозем ва андозаашро тағйир медиҳем, шрифташро тағйир медиҳем то ки беҳтар намуда бошад. ба воситаи пункте ки шумо мебинед шумо метавонед масофаи байни ҳарфҳоро низ тағйир диҳед. хеле ки мебинед матн ба пуррагӣ тағйир меёбад. яъне агар мо хоҳем ки қисми алоҳидаи он дигар хел андоза дошта бошад, намуди он дигар хел бошад, мо онро аз ин матни аз авваламон ҷудо мекунем. яъне дар матни дуюмро месозем ва дар он ҷойгир мекунем, то ки дар алоҳидагӣ тавонем онро таҳрир кунем ва андозаю шрифту дигар хусусиятҳои онро тағйир диҳем. хеле ки мебинед айни ҳол чунин кор кардем ва қисми дуюми матнамон, яъне ду калима аввал дигар хел андоза дорад ва се калимаи пас аз он сохтани постерҳо дар он дигар хел андоза дорад. тугмачаи даунлоудро интихоб мекунем ва яке аз форматҳо фарз кардем JPEG-ро пахш мекунем, то ки дар ҳамин формат постери сохтаи мо ба компютери мо боргирӣ шавад. ин аст натиҷаи кори мо. албатта ба лоиҳаи ин постер метавонед номи алоҳида гузоред, то ки ба осон онро тавонед дарёфт кунед дар аккаунти худ агар боз дигар постерҳо сохта мехоҳед дар оянда. ва бори дигар биёед дар формати PNG онро низ бори дигар бургирӣ мекунем. каме мунтазир шавед ва ба компютери шумо постер дар формати PNG боргирӣ шуд. онро як бор кушоед ва бибинед
ки дар асл ба таври умумӣ ягон фарқияти ҷиддие байни PNG ва JPEG нест. ин тугмача барои паҳн кардани, яъне ҷойгир намудани постери шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ зарур аст. тугмачаи шеринг ба шумо суроға, яъне линки ҳамин постери шуморо медиҳад. аммо биёед онро дар сомонаи худ ҷойгир мекунем. барои ин мо пеш аз ҳама бояд он аксҳое ки, яъне постерҳое ки дар шакли акс, дар формати акс ба компютери худ боргирӣ намудем, онро дар мизи корӣ ҷойгир мекунем, то ки ёфтани он осонтар шавад ва ба сомонаи худ медароем. ва ҳамчун маъмулан хеле ки шумо дигар аксҳоро интихоб мекунед, ин аксҳоро низ метавонед интихоб кунед ва ба сомонаи худ ворид кунед, то ки пас аз ин дар дохили мақола ҷойгир кунед. яъне ин захираи Crello ба шумо имконият медиҳад ки постер созед, аммо натиҷаи кори шумо танҳо ҳамчун як акс намудор мешавад, акси оддӣ. ин буд захираи crello.com. ташаккур барои диққат.